Agar ki granitsa bez adershka, bo moshin hoy markay Mazda'n, yoki Hyundai Starix oyna, bo Wi-Fi, oromona, bo sok salomat zoshtan khoyt, pas, servisi mu mahz baroy shumost. Reysi mo haruza az metro Domodedovo megzara, boz aktsiya dorem, agar ki du bor bo istifodai servisi mo ay granitsa gzaren, pas sayin boraj da 50% skidkaton meknen. Дар граница хам дар очередь на месте. Бе очередь медрое мебруен. Сервиси мон барой шмо хама гуна шароита дар рох пешни отмекна. Пас бому бошет, телефон хам барой тамос. Салам тамошо бинони мухтарам, мухлисони ашади батл. Имру сейма, сейм пага чорум, як шамбе яне, соати чори 00, жеребевкей, батлери солда азорунызда. Мастер такси барои нафарони мебошад, ки дар Русия ҳастанд ва дар ҷустуҷӯи кор мебошанд, имконият медиҳад, ки соҳиби маблағи калон шаванд. Агар шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ё русӣ доред, пас метавонед ба рақамҳои 849-939-788-04 дар WhatsApp занг занед ва муроҷиат кунед. Мастер такси ба Яндекс такси ва Сити мобил дар ҳудуди Русия пайваст мебошад. Шароитҳои муфид дорад. 130 рубл дар як рӯз ё ин ки 3% пардохтро метавонед бо корти шахсӣ соҳиб гардед. Ҳама рӯза бе сарҳад, муфид ва бе фоиз. Алоқа кунед ва соҳиби ҷои кор шавед. Як нюанси нав барои ҳар як иштирокчие ки дар батл иштирок мекунад 500 сомон танҳо барои иштирок дода мешавад. Касе номша навист, касе да занг задем, касе да занг назадем. Ин ами видеора диди, пага соати 4 омади дар батл иштирок мекунӣ, на омади давай. Барои розыгрышаи мошина кардан, мо да 20 спонсор дар кораи. Ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава, ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳонемеш ки чӣ хел ӯ метона спонсори мо бушава. Mazda 3 а як та подписчик мешава ва спонсор соҳиби як хобча подписчик.